ва духтаро нигоҳ кунед, ман шумода чӣ ёфтам. Ҳамқа материали фасонтон ёфтам. Ира бинед хушругиша сабукака, ира бинед бе ҳичи мепӯшиша. Чихол дар кор неста. Я намуд сабуки хушрувай марҳамат бе ҳад вариантои хушруш омадагай. Ина рангшам ҳастай. Нархаш як либос 200 сомон духтаро. Ина каседа дар корай. Иношам ҳамаш я нархай па. Ҳамаш я нархай. Ёш бо дига нарх будай. Ҳозир ман шумода нишон метим. Ира бинед айни гиндороша ҳозир аввал немхели симчадорша нишонтон бутим ва и цветоша бинед. Ишаишда хушрувай ишаишда. Бовар кунед духтаро вариантои беҳтаринан. Ира хушругиша бинед. Материалш медонен чия? Гирбишин борена я апа. Гирбишин ина ҳамқа хушру. Ина рангаш мерава духтаро. На дига овда медроя. Хулас ҳама тарафаяй нарх беҳтарин нарх. Як либос 200 сомон. Мана марамат каседа дар корай. Интихоб кунен дар рава, как шумода доставка мекунан. Расветкошта ку гап нест. Ҳамин се цветай тамо? Се расветка дора. Ана ҳозир бо дигар намуча нишон метам. Ана модель, мана модель. Духтаракои модела бинен чихе хушрувай. Бе ҳад вариантои фасон. Ира бинен ман шумода чихе атласакои хушру ёфтам. Бовар кунен духтаро ҳамқа хушруван. Ира бинен беҳтаринай. Як либосаш 110 сомонай. Мана марҳамат барошон 160 духтаро марҳамат ина. Ишам амин нархайс ё сафедча? Ва иша бинен чихе хушрувай духтаро қафасон. Мана марҳамат ина мучам ҳастай. 110 сомон як либосаш. Мана ира бинен бо и цветча бинен охи чихе хушру. Расветко ҳамаш беҳтарин, ҳамаш хушру. Иша фасон духтаро. Марҳамат ина дар кортон боша як либос 110 сомонай. Ана баъд инаи тараф да бинен. Инаи рангора бинен охи. Ва юра бинен қа хушруван. Ишаишда хушрувай бовар кунен духтаро. Ишаишда мана ҳамаи модело, ҳамаи фасоно барои шумо духтаро. Мана беҳтарин варианто. Ина каседа дар курай интихоб кунен. Дар рава как интихоб кунен духтаро. Доставкатон мекунан бовар кунен аҷоиботай. Ишам ҳамияя? Ишам ҳам хелай. Ира бинен ва иқа хушру. Бовар кунен нархи арзонтон ёфтагим духтаро шок цинаяй. Ина марамад интихоб кунен. Ман рақамошонам мемонам. Дарав доставкатон мекунан. Ана духтаро як либосаш 110 сомон. Нигоҳ кунен. хушругиша диден? Инаи рангшам ҳастай. Диден чихе фасонай. Иш бо бенигиншан. Ма нигиндорша нав нишон додум ку духтаро. И бо бенигин. И материалш дига хелтарай. Мана марамат дар кортон боша бовар кунен. Иша 18 фасон. Иқа игл фасонай бовар кунен. Намедонам кадомша гирифта таъриф кунам. Ҳамаш ба таърифа ҳастай арзандаяй. Мана беҳтарин вариант. Двойка мекунен. Боло пуш мекунен. Кирта мекунен. Платья медузен духтаро. Мана арзони арзон барои шумо.